салому алайкум бародарони дар шаҳри ғарбӣ буда. имрӯз 18 апрел 2020 соат 1 ба вақти Москва. ман ҳамин имрӯз даже видео тамошо кардам дар YouTube канали Ҳақҷӯй ТВ да ая худозада я даюси ҳаром я одами намешдани намтари проститут кам бигем ра мешава дига да уж ямра да рафтаги ай ай худо бехабар дай тари вообще мусулмон гарда наздик нестай як рустам ай ку чахчах гапчах даюс на видео обращение барои ту фаҳмидӣ пат худоза бамбрай ҳолда садқа ҳамун ном шай садқа ҳам ном мусулмонӣ шай тра худован ахе бизана ҷазират кина ки барои суми ҳаром шида ту номи аллоҳро гирифтӣ дар поён мондиу на қадар суми ҳарома гирифтӣ сини боло вардоштӣ худован ҳамин хеле мекуна оли ҳамин раждат ки дар зиндагӣ и чиза мебинӣ и бенаву намемонӣ ай чиз барои намин гап гуфтагӣ ҳамин хел ответи дуоӣ мекуна ки пат худоза рӯи ҷогадан ахе ба пӯш мезанад ку фақат ол мечкунанд баъд ай хафои ҳамун кофанта мегирӣ қатил мера дига фоида намекуна ман дар ҳаёт дар жизнам намин қастари сол нам намин имрӯз намин гапи тра шинидам ки мусулмон бихеза барои намин кори ҳаром номи аллоҳро дар замин бубунава вардора суми ҳаромаро боло бамбар беномус пас садқа номи аллоҳ шайта риш на ахир мондаги худи ассалому алайкум макаса рута лахча кино қати гап зан пат як гӯҳ е тинам як гӯҳи пиши ки диги одам да та ҳайфи фаҳмидӣ садқаи номи худот кина тра та агар мусулмони ҳаққӣ бошӣ ку ҳеҷ вақт гапа намегуфтӣ та агар 5 вақта бача бошӣ садқа ҳамун ришит кина ӯ риша худованд ҳамун қариши баъзе бидодай даюс охи даюс ту ба худо бовар ку дига нахели видео нака ай ба агар ту номус дошта бошӣ ку ту нам канал паналта бран тари ягон чуқида парту садақа ради аллоҳ бугӯ барои нами габи гуфтагир пеш ягон кас бира бахшиш бипурс ривояти ира бира биё чӣ бахшиш дора боги бахшиш бипурс ай габи гуфтагир ту пах дозда барои суми ҳаром шида хеле кор нака и суми ҳароми ту як рӯзай ду рӯзай се рӯзай и конкурс шумо ягон каса фоидаам надай ин ҳамиша ман 100% отвечар мекунам пат худозда хеле нака барои суми ҳаром шида просто обрӯи оилата пас кардӣ ту бамбар беномус та агар бачаи баномус бошӣ ку аввал атаочата фикр мекунӣ аввал аллоҳро фикр мекунӣ баъд атаочата баъд най парписчико и тра ягон кас фоида намекунад ту вақти мурдӣ ку меган дафш ки як кали худозда як ҳаром одам буд мегуфтанд инам ба худо инам ма ба ҳамин гап местам инам ту бамбарӣ ку ман тра вообще ҳамин гап гуфтагӣ намебахшам ҳамин чиза ман отвечар мекунам давай таваккалтон ба худо ман видеоро зиёд намекунам ки настроение нестай